Салом алейкум. Боя салом алейкум. Барои чи салом медим? Барои апомон ки чи мекунам? Ҷада чизои туркӣ тоза дувойка. Ман ҳар чиза таъриф намекунам. Худтон медонем. Дувойкаи туркӣ тоза 200 сомон. 200 сомон дона 150 ҳамҷура худтон бубинед. Туркӣ тоза 200 сомон. ин худаш дона намефурӯша. Ман дона мефурӯшам. Ман мегирам. Дона мефурӯшам 150 сомонӣ. Касе ки мефураш марҳамат ҳамаи светош ҳастай. ина марҳамат бинед. Туркӣ тоза ҳам дувойка. И дар хона хушруб шудатон метонед. нигоҳ кунед то поин шумо мегирем. шумо бинед. чизошон 100% ҳай. ина ман ай пеш бо мегирам. пеш шумо 100% бибинед ҳами чизоро. ина туркира шумо худтон мефаҳмед. материали шумо лоимакай. ина соҳибаш мегӯяд ки пад намета. яки ё дона намефурӯшанд. ман барои ҳами клиентом касе ки мегирад, касе ки ҳавас дорад чизи тозаи туркида, ман худам дастафка мекунам. барое ки ман опит мегирам, баъд дона дастафка мекунам. барои ҳамин шумо метавонед ки мада муроҷиат кунед. иҷода даже ҷоша намон ки мо ҷоша гап занем шумода. ҷоша намон чибаки дона намефурӯшанд. ина пачка мегирем. шумода дона дастафка карда метавонем. марҳамат бинем. чизо аҷоиботанд. ина ман чизи туркира ку сразу фаҳмида мешавад ай материалаш. ина хайма чиша нишонтон додам. дарозам. ай размери чанд дора ин ака? 86 то чанда? то 52 то 52 доранд. ай 46 то 52. ина марҳамат бинем. бо як бор дига ман худ шояд симпа мекунам. ин барои дастафкаи ҷоша напрасем мара. барое ки ман ҷои ира гуфтатон наметонам. чиба ки инҷа дона намефурӯшанд. дона нест. ям як точка ҳай. дона намефурӯша гап намезана хати клиент ба масъалаи дона хати. фақат пачка. ин барои клиентои қадрдоне ки мисол дар Россияи шумо, дар Америкаин, дар Бразилия, Германия, Франсия бошем. марҳамат занг мезанем. мо дастафкатон мекунем. ака ба нархи чӣ бигирем? $15 мешавад. $15 мешавад. ё дар ҳамин Франсия иҷоба ба фикрам $200 местанад. ина тоҷикои Франсия, тоҷикои Германия заказ кунем. ина чизои туркӣ тоза 150 сомон. то размери 52 доштай. дарозан дувойкаанд. ина якта иш отдельняй. ина иш отдельняй бо айташ. ин хеле туникаи дарозори дорад. платья. туника не платья. ина бо чӣ кор кунем дига? чӣ хизмат кунем шумо да апо? айда хизмати калон кардан наметонам дига. ина марҳамат торда бо ина бой. ина торош. ин дарозаи зурам. дарозша метавонед ки калта кунед. касе ки қадш камтар пастарай метавонад ки поёнша камтара калта кунад. танаш аҷоиботай. фирмаи алфалфа буда диди. касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудаги лайка бимона, подписатсия кунад. бо фикроша дар комментария бинависа. ина пешаш турдоршам ҳастай. ина материалаш чӣ хел зура дига кунед. материал вообще на пад мета на ҳичи. баъд расветка ҳам зиёд дора. ранги шифон вори материалай. ранги шифон вори ҳам дора. ранги нехай чӣ меган ира? ангорка вори ҳам дора. анаи ранги вилвет ҳам дора. ира аҷоибот чизи зура. ина ки ба то истон накун худаш уҷа автоматики 250 мешавад. касе ки сум дора бихара.